درخت انگوری 8 ساله‌ای مانیکور فینگر یعنی پرزیدنتی. ببینید چقدر این انگور خوش‌روی است. از این انگور انا دست من یک تا شما است. من میخورم و ازش رو میگم به شما. بسم الله الرحمن الرحیم. اصل گشته است و این خوشو رو ببینید. من خوشو رو برم. این درخت 8 ساله موی январ феврал буриш мешавад абреска 5-6 маротиба инро дору мезананд дар бехаш пору мепартоянд мошин баъд амафос мепартоянд баъд мачевин ёки карбамид мепартоянд об метиҳанд 8 маротиба об метиҳанд мана ҳозирам бехаш намнок аст ва меҳнат мекунанд июл 50 градус гармида халқи турсунзода занакҳо ва мардакҳо буромада таги инҷа меҳнат мекунанд ва баъд дар натиҷа соҳиби анаин хел мӯъҷиза мешаванд ва инро ҳозир килоашро 10 сум 12 сум фурӯхта истодам. дар бозори шаҳри душанбе ин 25 сум аст. анакунро бинед, ангурро бинед. ин беҳтарин ангур шудааст. номи ин президентӣ. селексияи япония. дар япония номаш маникюр фингер буд. барои чӣ? барои он ки нукакаш сурх аст. мана бинед, вақте шумо канда шумо дишам мана ин ангушти маникюр кардагӣ. бинед, кабут аст, нукаш сурх, маникюр кардагӣ. барои номаш маникюр фингер. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳамдиёрони азиз, ниҳолаш дар ман ҳаст. як 300 дона муроҷиат кунед. аввали моҳи декабр аллакай метавонед бурда шунавед. дар парои худо бошед.